رسالت مقدس رسیدن به قدر ارزش‌های مادی، معنوی، رعایت قانون‌های ملی. رسالت مقدس با عزم سازندگی راه جانب وطنداری. ассалому алайкум сомеони азиз, шунавандагони ниҳоят гиромии радиои Тоҷикистон. Саодату зиндагӣ осудаву ин ҳама ободиву ин ҳама шоистагӣ фархунда ва муборакатон бод. барои ҳамеша саодатмандии шумо, пирӯзии шумо ва созандагиҳои пайдарпайи шуморо таманно мекунем. Шунавандагони ниҳоят азиз, ҳоло суҳбати моро мустақиман аз студияи марказии шабакаи радиои Тоҷикистон рӯи мавҷи 104.7 FM вобаста ба истиқлоли сиёсӣ, пояҳои устувори истиқлоли давлатӣ, бунёдкорӣ ва созандагӣ дар зарфи 32 соли соҳибихтиёрӣ истимоъ хоҳед фармуд. мавҷи моро пайгирӣ кунед. мо ба ин мақсад ба студия даъват намудаем ноиби ректори донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ, профессор муҳтарам Сангинзода Дониёр Шоҳмаҳмад ва садри факултаи психологияи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Садриддин Айнӣ Солеҳзода Мадина Солеҳро. хуш омадед устоdoни арҷманд. қаблан дар остонаи як ҷашни фархунда ки барои ҳамаи мо санаи муқаддас эътироф шудаву эҳтиром ва арҷгузорӣ мешавад, яъне истиқлол, шуморо таҳният мегӯям. хуш омадед. баъдан биёед мо ба умқи ин мафҳумҳои хеле ғанӣ ва хеле муқаддас барои миллатамон жарфтар фурӯ биравем, яъне озодӣ ва истиқлол, ки дар ҳар давру замон неъмати бебаҳо ва волои ҳаёти инсонӣ ба шумор меравад. истиқлол барои давлату миллати мо чӣ дод ва имрӯз мо онро чӣ гуна арзёбӣ мекунем? бо тамоми дастовардҳо, бо тамоми созандагиҳо ва бунёдкориҳояш пояҳои устувори истиқлоли сиёсиро мо ба чӣ рабт медиҳем? марҳамат. ташаккури зиёд. воқеан ҷумҳурии Тоҷикистон аз 9 сентябри соли 1991 расман истиқлолияти давлатии худро эътироф намуд, қарор ва изҳорот қабул карда шуд ва соли 1992 бо ин истиқлолияти худ моҳи март узви комилҳуқуқи созмони милали муттаҳид гардид. чуноне ки мо медонем, ин расмиёт ба ҷанги шаҳрвандии таҳмилӣ рӯбарӯ гардид ва мо тавонистем ки бо роҳбарии пешвои миллат сар карда аз иҷлоси 16 шӯрои олӣ то соли 1997 ин муноқишаро бартараф кунем ва созишномаи истиқрори суд ва ризояти миллиро бандем. аз соли 2000 сар карда дар ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ рӯ ба инкишоф ниҳоданд ва хушбахтона бо роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯли 32 сол аст ки Тоҷикистонро ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ, ҳамчун як давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва иҷтимоӣ ҳам дар дохил, дар муносибатҳои дохилӣ ва ҳам дар муносибатҳои байналмилалӣ шинохтаанд, эътироф мекунанд ва як пешрафти Тоҷикистон низ дар он мебошад ки дар баробари шукуфо, озод ва ҳаматарафа рушдкунанда будани Тоҷикистон, ташаббусҳои Тоҷикистон дар сатҳи байналмилал эътироф мешавад ва хушбахтона панҷумин ташаббуси Тоҷикистон бо роҳбарии Эмомалӣ Раҳмон ҳифзи пиряхҳо низ қабул гардид. агар ба худ мафҳумҳои ё истилоҳоти истиқлолият рӯ орем, дар адабиёт ба мафҳумҳои гуногун рӯбарӯ мешавем. аз ҷумла ҳаст мафҳуми умумии истиқлол ки ифодакунандаи озодии давлат аз дигар давлатҳо, пешбурди фаъолият дар муносибатҳои иқтисодӣ, сиёсӣ ва иҷтимоӣ бо назардошти манфиатҳои халқи давлати муайян
инчунин мафҳумҳо боз таснифот вобаста ба мафҳумҳои алоҳида ҷой дорад, аз ҷумла истиқлолияти сиёсӣ, истиқлолияти энергетикӣ, истиқлолияти фарҳангӣ ва ғайра. дар маҷмӯъ агар ҳама мафҳумҳое ки дар адабиётҳо ҳастанду аз ҷониби олимон пешниҳод мешаванд мо таҳлил намоем, аз нигоҳи назариявӣ имрӯз 32 соли истиқлолияти давлатӣ ифодаи он аст ки тоҷикистон ҳам аз нигоҳи умумии мафҳум, яъне озодиву рушду ваҳдату ягонагӣ ки ба он дохил карда мешавад ва ҳам аз нигоҳи мафҳумҳои махсуси соҳавӣ, яъне истиқлолияти энергетикӣ, истиқлолияти сиёсӣ, истиқлолияти фарҳангӣ ва ғайра ба тамоми дастовардҳо ноил шудааст ва шукронаи истиқлолияти давлатӣ ки Тоҷикистон имрӯз дар ҳама самтҳои хоҷагии халқ ба пешрафту нуфузу мартабаҳои дахдор ноил шуд ва халқи Тоҷикистонро имрӯз ҳамчун як халқи соҳибтамаддун бо фарҳанг дорои таърихи бою ғанӣ мешиносанд. саломат бошед. воқеан истиқлол неъмати бебаҳо ҳаст. истиқлоли сиёсӣ имрӯз барои мо шинохти миллатро, постдоштани арзишҳоро, тафаккури истиқлоли фарҳангиро бидор намуд ва мо бешак онро рабт медиҳем ба истиқлоли сиёсӣ, балки замина барои истиқлоли фикрӣ, истиқлоли фарҳангӣ. вобаста ба ҷабҳаҳои сиёсӣ ё ки паҳлӯи сиёсӣ устод аллакай маълумот додан, ман фикр мекунам, ман аз рӯи ихтисос кӯшиш мекунам вобаста ба ҷиҳатҳои равонӣ ё ки психологияш маълумот диҳам. манзури ман ҳам аз воқеан ёдрас кардани истиқлоли фикрӣ ҳамин аст. худи мафҳуми истиқлол агар аз нигоҳи ҳам забонӣ ҳам психологӣ нигоҳ кунед, маънои мустақилиятро дорад ва инсоният, инсон, фард, шахс, шахсият аз рӯзи бунёдаш ҳамеша рӯ ба мустақилият меорад ва аввалин мустақилиятро кӯдак дар синни 3 солагӣ аллакай ба даст овардан мехоҳад ки дар вай ман пайдо мешавад, мани худаш пайдо мешавад, вай худашро дар ҷамъият муаррифӣ кардан мехоҳад, мавқеи худашро пайдо кардан мехоҳад ва истиқлолият дар пешрафти тамоми илмҳо ё ки тамоми соҳаҳое ки дар кишвари мо фаъолият мекунанд нақши назаррас дорад, аз ҷумла дар инкишоф ё ки рушди илми психологияи тоҷик. нигоҳ кунед ки имрӯз дар Тоҷикистон аллакай психология, илми психология ҷои худашро пайдо кардааст, обрӯи нуфуси худашро ба даст овардааст ки ин яке аз дастовардҳои назаррас дар илм ташкил шудани факултети психология аст. яъне қаблан агар номзади илмҳои педагогӣ ҳимоя мекарданд, имрӯз онҳое ки рисолаи илмӣ менависанд воқеан номзади илмҳои психологӣ унвон мегиранд. ин ҳам дастовард дар соҳаи илму маориф вобаста ба яъне давлати тоза истиқлол. дар баробари оне ки масалан факултетҳои психология ташкил шуданду кафедраи психология дар заминаҳои донишгоҳҳои амалкунандаи кишвар ташкил карда шуданду фаъолият доранд. толи қариб 5 соли охир аллакай шӯрҳои диссертатсионӣ низ вобаста ба дифоъ дар самти психология ташкил карда шуданд. аллакай дар Тоҷикистон мо номзадҳои илми психология худро дорем, як нафар доктор илми психология ҳастанд. яъне нақши истиқлолияти кишвар дар рушди психология хеле назаррас аст. мо аллакай дастури китобҳои дарсии худамонро вобаста ба ин фан дорем, вобаста ба ин илм дорем. аллакай мутахассисони ҷавонро тайёр карда истодем. яъне нақши истиқлол дар рушди илми психология хеле назаррас аст. мо бояд шукргузор бошем ки истиқлол тавонистааст илми психологияро дар баробари дигар илмҳо фарогир бошад. муаллимаи азиз, тафаккури насли имрӯз ҳамчун ҷавонони оянда ва соҳиби давлату миллат, шумо тафаккури онҳоро вобаста ба ҳазм кардани ҳамин рушди ҷомеаи ҷаҳонӣ, рушди ҷомеаи Тоҷикистон ки узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонист, раванди ҷаҳонишавӣ, ҳамоиши фарҳангҳо ва дигар масъалаҳое ҳастанд ки ба арзишҳои миллати тоҷик албатта бетаъсир буда наметавонанд, ҳам дар масъалаи ҳифозат аз арзишҳо, ҳам дар масъалаи баръакси он, яъне бегунапарастӣ. яъне тафаккури истиқлолхоҳӣ, тафаккури истиқлолдорӣ, ҳазм кардани яъне ҳамин афкор ба назари шумо дар кадом поя ҳаст ҳамин шабу рӯз? яъне тавре ки мо гуфтем мустақилият ё ки истиқлол ё ки озодихоҳӣ дар инсон дар хурди заминагузор аст ва ин рафта рафта рушд меёбад. вақте ки дар назди кӯдаки 4 сола 5 сола либосҳои миллатҳои гуногунро мегузорӣ ва аллакай либосе ки ба вай шиносааст вобаста ба миллаташ интихоб мекунад. яъне ин аллакай аз он дарак медиҳад ки кӯдак аллакай дар бораи аз кадом фарҳанг буданаш ба кадом миллат
мутааллиқ буданаш маълумот дорад ва ин чиз тадриҷан дар ҷавонон заминагузорӣ мустаҳкам мегардад. ҷавонони мо вақте ки мо дар чорабиниҳои гуногуни сиёсӣ, фарҳангӣ, факултативӣ, донишгоҳӣ суҳбатҳо мегзаронем, аллакай муайян карда шудааст ки дар ҷавонони мо ҳисси миллатдӯстӣ, миллатпарастӣ, фарҳанги худашона донистан, эҳтиром кардан мустаҳкам гардидааст. ва мо мисолҳо мебарем аз он ки нигоҳ кунед давлати ба мо наздики Афғонистон дар кадом ҳолат қарор доранд, яъне онҳо миллати худашонро наметавонанд ҳамчун миллати пешрав, ҳамчун миллати пешбар дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ карда тавонанд. ҷавонони онҳо, хонандагони онҳо, кӯдакони онҳо наметавонанд ба мактабҳо фарогир бошанд. яъне ҳамаи ин чизҳо, яъне ба қадри озодӣ расидан, қадри истиқлол расидан ба воситаи тафаккур, ба воситаи фикрронӣ онҳо ба онҳо пешниҳод карда мешавад. дар онҳо ҳамин чиз заминагузорӣ карда мешавад. устод Сангинзода Дониёр Шоҳмаҳмад, воқеан вақте ки шумо вобаста ба барқарории сулҳу субот ибрози назар кардед, ман мехостам вобаста ба ҳамон донишҳои қавии сиёсӣ ва ҳуқуқие ки доред аз нақши пешвои муаззами миллат сарвари давлатамон Эмомалӣ Раҳмон дар рушди имиҷи сиёсии Тоҷикистон ибрози назар кунед. воқеан агар имрӯз ҳар як нафаре ки китобҳои таърихиро мутолиа мекунад ва аз ҷумла китоби тоҷикон Бобуҷон Ғафуровро мехонад ва мо низ чандин маротиба хондаем, дар тамоми давлатдорӣ агар роҳбари хирадманд, роҳбари ватандӯст ва роҳбари андешакунандаи сулҳу суботи кишвар набошад, он давлатҳое ки аз нигоҳи таърихӣ таҳлил мекунем, он давлатҳо он қадар умри хубе надоштанд, дар он давлатҳо рушду нумуд дида намешуд. ва таърихи 32 соли истиқлолияти давлатӣ ки вақте мо назар меафканем ва бевосита ба ҷараёни ба вуҷуд омадани сулҳ вобаста ба тараққӣ кардани соҳаҳои хоҷагии халқ назар меафканем, маълум мегардад ки ҳамаи он рабт дорад ба як шахсият муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. ва бинед ки халқи Тоҷикистон ин чизро ба инобат гирифта қонуни конститутсионӣ дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллатро якдилона дастгирӣ намуданд ва он қабул гардид ва дар ҳамон қонун омадааст ки Раҳмон тавонистанд Тоҷикистонро аз нестшавӣ, мардумро аз парокандагӣ наҷот диҳанд ва ҳамон хусусиятҳои неки роҳбари хирадманд, роҳбари мардумдӯстдор ё мардумӣ, роҳбари андешакунандаи арзишҳои миллӣ дар вуҷуди Эмомалӣ Раҳмон ҷой доштанд. ва ман як мисоли оддӣ мебиёрам. вақте ки сухани мо, суҳбати мо ба Афғонистон рабт дошт, чандин нафар шогирдони мо то ба сари қудрат омадани гурӯҳи муайян аз ҷумла Толибон аспирант буданд ва акнун онҳо ба кори илмӣ машғул шуда наметавонанд, лекин вақте ки вориди Тоҷикистон мешуданду бо мо ҳамсӯҳбат мешуданд, мегуфтанд ки шояд Афғонистон ҳама гуна арзишҳоро дорад ба истиснои роҳбари хирадманд ба мисли Эмомалӣ Раҳмон. яъне як гуфтори нафаре ки аз набудани сулҳу субот, набудани низоми муайяни идоракунӣ шикоят мекунад, маънои онро дорад ки воқеан онҳо низ набудани низоми дурусти давлатдориро аз роҳбар надоштанд ба мисли Эмомалӣ Раҳмон ба омедиянд. ва Эмомалӣ Раҳмон тавонистанд ки на танҳо ба халқи тоҷик сулҳу субот, ваҳдати миллӣ оранд, низоми давлатдориро устувор кунанд, рушди тамоми соҳаҳои хоҷагии халқро таъмин кунанд, балки Тоҷикистонро ҳамчун як узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ бо баромадҳои худ, бо ташаббусҳои худ дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ намуданд. бале ҳоло аз ҳамин эътибори байналмилалии Тоҷикистон дар сатҳи сайёра ибрози назар мекардед, нуран алон нур мешуд. ин ҳам дастоварди ҳамин замони соҳибихтиёрист. то ин замон Тоҷикистонро на ба ин сатҳ, албатта таърихи моро эътироф мекунанд, арзишҳои моро мешиносанд, вале он андозае ки мо имрӯз ҳамчун тоҷикони ориётабори асилзода муаррифӣ шудаем, мардуми шарафманду мардуми ашрофзода, фикр мекунам ки таърих ёд надорад ин андоза муаррифӣ ва ин андоза мақомро. ман мехоҳам баъзе далелҳоро ки бо онҳо ба омор такя мекунанд оиди эътибори Тоҷикистон бо роҳбарии Эмомалӣ Раҳмон сухан кунам. аввалан
тоҷикистон имрӯз узви комилҳуқуқи ҳама созмонҳои байналмилалии бонуфуз аст. масалан созмони милали муттаҳид, созмони умуми ҷаҳонии сайёҳӣ, созмони умуми ҷаҳонии савдо, созмони ҳамкории Шанхай ва ғайра. беш аз 70 созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ҷамъулҷам беш аз 70. бале тоҷикистон узви комилҳуқуқи беш аз 70 созмонҳои байналмилалии бонуфуз аст. имрӯз бинед аз нигоҳи ҳуқуқӣ мо мегӯем конститутсияи тоҷикистон яке аз конститутсияҳои беҳтарин аст, чунки дар он меъёрҳои дорои арзиши олии инсондӯстӣ таҷассум ёфтаанд ва инам натиҷааш он аст ки имрӯз тоҷикистон беш аз 3500 санадҳои байналмилалиро имзо кардааст ва дар дохили кишвар аз онҳо ҳар шахс метавонад беҳуста истифода барад. дар баробари ин имрӯз бинед ки 180 давлати дунё тоҷикистонро ҳамчун давлати озоду соҳибистиқлол мешиносад ва ба он робитаҳои байналмилалӣ дорад, созишномаҳои дутарафа бастаанд. ва дар маҷмӯъ ҳамаи онҳо боиси он мегардад ки тоҷикистон воқеан мақому манзилати худро ҳамчун як давлати соҳибистиқлол дар байни давлатҳои дигар ва дар ҷомеаи ҷаҳонӣ, фазои ҷаҳонӣ касб кардааст. ба наздикӣ яке аз мақолаҳо ман навишта будам, ба ёд доред ки дар ҷумҳурии Туркманистон соли 2011 вақте ки вохӯрии машваратии роҳбарони давлатҳои осиёи марказӣ баргузор гардид, аввалин нишони фахрии роҳбарони давлатҳои осиёи марказӣ ба муҳтарам Эмомалии Раҳмон дода шуд, дар ҳоле ки давлатҳои осиёи марказӣ фарогири 5 кишвар Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон, Ӯзбекистон ва Тоҷикистон ҳастанд ва ҳамун роҳбарон ва президентони 4 кишвари дигар маҳз Эмомалии Раҳмонро лоиқ донистанд, чунки дар сатҳи осиёи марказӣ ва ман бо дилпурӣ гуфта метавонам дар сатҳи ҷаҳонӣ аму ба даст овардани сулҳ, муттаҳид намудани халқ, муаррифӣ намудани кишвар, пешниҳоди ташаббусҳо дар сатҳи байналмилал то имрӯзҳо танҳо аз ҷониби муҳтарам Эмомалии Раҳмон роҳбари Тоҷикистон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон омада шудааст ва ҳаминро давлатҳои осиёи марказӣ дида ба муҳтарам Эмомалии Раҳмон аввалин нишони фахрии сарони давлатҳои осиёи марказиро тақдим карданд ва ҳамин гуна мукофотҳо дар сатҳи байналмилалӣ низ даҳо мебошанд ки ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон дода шудааст ва яъне имрӯз Тоҷикистон шинохта мешавад, Тоҷикистон эътироф шудааст, бо Тоҷикистон робитаҳои сиёсиву дипломатӣ устувор шудаанд. ҳамаи он аз мавҷудияти истиқлолияти давлатӣ, аз шахсияти роҳбари он муҳтарам Эмомалии Раҳмон вобастагӣ дорад ва агар иҷозате бошад мехостам яке аз шеърҳои худро ки беуста ба президенти кишвар тааллуқ дорад мамнунем ва албатта бо ҳам мешунавем ва медонем ки воқеан шумо муаллифи маҷмӯаи ашъор ҳам ҳастед ки дасти хонандагон ҳаст ва ҳамеша вирди забони кулли донишҷӯёну ҷавонон омӯзгорон бале замзама мешавад. саломат бошед, фармоед. пешвои миллати мо, ифтихори халқи мо, тоҷикистони азизамро намуда пурҷило, пешрафти ҳар мақомот аз ҳидоятҳояшон, обрӯи ҳар ниҳодеро буд саҳми шумо. рушду ободии кишвар баҳри миллат шодӣ аст, як ҷаҳон раҳмат бигӯем бар шумо эй пешво. хидмати халқу ватанро аз дилу ҷон мекунем, чун фидокори шумо бошад бари мо раҳнамо. дониёр сидқан бигӯяд доимо аз қалби ҷон, пешвои миллати моро нигаҳ дорад худо. саломат бошед. воқеан имрӯз аз суҳбати якҷоя бо устодони арҷманд мо низ сарфароз ҳастем, илҳом мегирем ва ман бешак ба муаллима солиҳзода Мадина муроҷиат мекунам. муаллимаи азизу гиромӣ, албатта ғоя яъне идея ин кори тафаккур аст ва тафаккур ин ҷавҳари илми равоншиносӣ аст. хато намекунам? бале. бигӯед ки савол ҳам вобаста ба ҳамин андеша ҳаст, яъне арзиши истиқлол дар давлатдории миллӣ, яъне боз ҳам вобаста ба эҳёи ҳуввияти миллӣ, татбиқи арзишҳои миллӣ, яъне доштани манфиатҳои миллӣ, бахусус дар заминаи идеяи миллӣ.
чигуна ба вуҷуд меояд, чӣ гуна густурда мешавад ва чӣ гуна бояд ҳифз шавад? саломат бошед. корҳое ки дар ин ҷода шумо анҷом медиҳед. тамахали як масал ҳаст ки қадри неъмат баъди заволи неъмат. яъне ин анамин ва мафҳуми анамин масал ҷавонони мо бояд сарфаҳм раванд. яъне онҳо бояд донанд ки на танҳо ҷавонон, умуман шаҳрвандони тамоми касоне ки шаҳрдор ҳастанд, касоне ки масалан дар кишварҳои худ зиндагӣ мекунанд, аз ҷумла Тоҷикистон, бояд донанд ки истиқлол ба осонӣ ба даст наомадааст ва вақте ки онро аз даст медиҳӣ, онро боз аз нав ба даст овардан ин хеле мушкил аст. хеле ки мо аз таърих медонем, ҷанг ҳеҷ вақт барои ягон давлат ягон чизи хуб наовардааст. ҷанг ҳамеша ин чизе аст ки вайронаҳо ҳаст. занони бешавҳар ҳастанд, фарзандони ё ки кӯдакони бепадару модар ҳастанд. яъне осори худро ба равони мардум ҷомеа мегузорад. нигоҳ кунед 32 сол гузаштааст аз ҷанг, лекин дар хотироти касоне ки ин ҷангро аз сар гузаронданд мондааст, ҳамин чиз боқӣ мондааст ва бояд ба ҷавонон ҳамин чизро бояд расонем ки яъне ибрат шавад. калонсолон тавонанд ба мафкураи ҷавонон расонанд ки озодӣ, истиқлол, мустақилият, соҳиби истиқлолӣ ин ба осонӣ ба даст наомадааст. дар замири ё ки дар таркиби мафҳуми истиқлол арзишҳои миллӣ, мафҳуми ҳувият сахт ҷойгир аст. ин мафҳумҳои калидӣ ҳастанд ки бояд ҷавонони мо ба дарки ин мафҳумҳо раванд, зеро онҳо ояндасози миллат ҳастанд. хеле ки роҳбари кишвари мо дар ҳамаи баромадҳояшон таъкид мекунанд ки мо аз ҷавонони миллат ягон чиз намехоҳем ба ҷуз оне ки онҳо хуб таҳсил кунанду соҳиби касбиятҳои хуб бошанду ояндабардор ё ки номбардори миллати худашон бошанд. ва ҳамин дарки мафҳумҳои ҳувияти миллӣ, фарҳанги миллӣ, арзишҳои миллӣ бояд дар мактаб аллакай ва ҳатто дар боғча заминагузор бошад. яъне ҳам кӯдак, ҳам бача, ҳам наврас, ҳам ҷавон ин мафҳумҳоро тавонад фаҳмад, дарк кунад ба воситаи тафаккураш, ба воситаи он чизҳое ки ҷаҳонбинияш, он чизҳое ки аз худ мекунад ва тавонад ки ҳамин чизро нигаҳдор бошад. яъне ба мафҳумҳоро ҳамчун арзишҳои миллӣ нотакрор, беарзиш, яъне чӣ мегӯям, чизе аст ки харида намешавад, фурӯхта намешавад. ин чизҳое ҳастанд ки бояд дар замири кӯдак гузошта шавад. яъне бунёдӣ ҳаст, мафкуравӣ ҳаст ва албатта аз сен ниҳод вобаста ҳаст. бале яъне ба қадри ватан расидан, ба қадри кишвар расидан, ба қадри соҳиби истиқлолӣ расидан ин аз хонаи шахс сар мешавад, аз оила сар мешавад ва хеле ки мо гуфтем кӯдакон аллакай медонанд ки кадом ашё ба миллати онҳо тааллуқ дорад. яъне чизро ба назари кам нигоҳ кардан дар кор нест. аз кӯдакӣ мо бояд фаҳмонем ки арзишҳои миллӣ чиро дар назар масъалаи ҷиддӣ ҳаст. бале мо мегӯям ки мо ҳамеша бояд бо ҷавонон кор кунем. не, ин аз хурдӣ бояд дар ниҳоди кӯдак гузошта шавад. воқеан дуруст аст, ҳаминтур нест. вақте ки дар хонаи мо парчами Тоҷикистон ҳаст, нишони давлатӣ ҳаст, китобу ҷевони китобҳои хуб ҳам адабиву ҳам тарихиву ҳам илмиву сари либоси миллӣ ҳаст. дар боғча вақте ки мо амрои донишҷӯён барои таҷриба харитаи ҷаҳон ҳаст. бале таҷрибаомӯзӣ мерем. кӯдакон 4 сола 5 сола ҳастанд, аз миёни парчамҳо аллакай парчами кишвари худашонро интихоб карда метавонанд. кӯдаки ҳанӯз 3 сола ҳам суруди миллиро замзама мекунад. бале яъне ин аллакай нишон аз он медиҳад ки дар кӯдак аллакай заминаҳои расидан ба арзишҳои миллӣ, яъне миллати худашро дӯст доштан, шинохтан, ҳимоя кардан аллакай гузошта шудааст ва ҳамин чизба мо бояд эътибори ҷиддӣ диҳем ки ин арзишҳо бояд аз хурдӣ аллакай дар кӯдакон гузошта шаванд. ва вақте ки мепурсӣ ки кадом хона аз шумо аст, онҳо аллакай хонаи худашонро интихоб карда метавонанд ва баъзан намегузоранд ки не ба хонаи мо набиён. ин аллакай аз он дарак медиҳад ки онҳо метавонанд дар баробари хонаи худашонро ҳимоя кардан, вақте ки калонтар мешаванд ватани худашонро низ ҳимоя кунанд. мо аз нуқтаи назари психологӣ ба ин чизҳо нигоҳ мекунем. шояд дар назари калонсолон ин он қадар ҳам ҷиддият набошад, лекин ҳатман бояд ин чизҳо дар кӯдакӣ заминагузор бошанд. яъне ба кӯдак мо фаҳмонем ки ин чизи миллӣ аст ва чӣ арзишҳо дорад. яъне намунаҳо аз ҳунарҳои мардумӣ бояд бошад. бале то ҳатто вақте ки либосҳои миллӣ мегузорӣ ва бештар либоси чаканро интихоб мекунад. кӯдак аст ки не, ман либосо намепӯшам, ин либоси мо аст. яъне мо аст дар вай аллакай арзиши миллиро ҷо кардааст. саломат бошед сомиёни азиз, шунавандагони ниҳоят меҳрабон, шумо суҳбати моро мешунавед бо сангинзода Дониёр Шоҳмаҳмад, ноиби ректори Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон, доктори илмҳои ҳуқуқ, профессор ва Мадина Солеҳзода, садри факултаи психологияи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. ҳоло лаҳзаи тафреҳ бо ҳам як таронаи хеле ҷаззоб
خیلی دلنشین در وصف تاجیکستان محبوب استماع می‌فرماییم. صحبت ما رو پیگیری کنید. تاجیکستانی عزیزم، روشنی زیبای تو، بحری هر یک تاجیکی دنیا، خود دنیای تو، همچو دل مانندی خورشید و شما در جهان، چون بهشتی آرزو یک تایی به همتای تو، چون بهشتی آرزو یک تایی به همتای تو، سرایم با هوس از بخت خوش اقبال تو، تاجیکستانم مبارک جشن استقلال تو، تاجیکستانم مبارک جشن استقلال تو، جشن استقلال تو. بهار است فیض استقلالیت، بس که در آغوش مهرت زندگانی دلکش است، مردمانم بختیار از فیض استقلالیت، مردمانم بختیار از فیض استقلالیت، سرایم با هوس از بخت خوش اقبال تو، تاجیکستانم مبارک جشن استقلال تو، تاجیکستانم مبارک جشن استقلال تو، جشن استقلال تو، ابد در روی عالم تاجیکستان زنده باد، با شعالی نور آزادی ضیا بخشنده باد، شوکت امروزش درخشان در آینده باد، تاجیکستان زنده باد، زنده باد و زنده باد، تاجیکستان زنده باد و زنده باد و زنده باد، سرایم با هوس از بخت خوش اقبال تو، تاجیکستانم مبارک جشن استقلال تو، تاجیکستانم مبارک جشن استقلال تو، جشن استقلال تو، تاجیکستان، تاجیکستان زنده رسالت مقدس فراگیر مسائل فرهنگی خودشناسی، زیرکی سیاسی و اصالت ملی. رسالت مقدس با عزم سازندگی را جانب وطنداری.
سامیانی عزیز، شما صحبت ما رو میشنوید با نایب رکتور دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان، دکتر علم‌های حقوق‌شناسی پروفسور محترم سنگینزاده دانیار شاه محمد و صدر فاکولته پسیخولوژی دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان معلمه گرامی صالح‌زاده مدینه صالح. بار دیگر خیر مقدم، رشته صحبت رو ادامه میدهیم. حالا میخواهم وابسته به ارزیابی و نتیجه گیری اوید به سمت و حرکت‌های آینده دولتداری ملیمان صحبت کنیم. امشب روزها و همه ساله البته در عرفه تجلیل جشن استقلال دولتی پیشوای معظم ملت президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба тамоми гӯшаву канори тоҷикистон ба се вилоят ва ҷамулҷам ноҳияҳои атрофи он сафари корӣ анҷом медиҳанд ва аз дастовардҳо, бунёдкориҳо, созандагиҳо истиқбол мегиранд, бо мардум рӯбарӯ суҳбат мекунанд ки ин ҳам ба равони мардум, ба афкори мардум, ба сатҳу сифати зиндагии мардум бетаъсир намемонад. мо ки бевосита аз тавассути бостаи ахбори омма оинаи нилгун ҳамарӯза дида истодем ки баъд аз дидан намудан аз ноби роғун пешвои миллат сафари худро ба вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон идома доданд ва пайи ҳам аз ҳар як ноҳияи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дидан мекунанд. ва вақте ки ман ҳамсӯҳбати яке аз раисони ноҳия шудам, бо хурсандии самимият он кас чунин гуфтанд ки қадами пешвои миллат бобаракат аст. ҳар вақте ки ба ноҳияи мо меоянд, бевосита дар ноҳия чандин объектҳо аз ҷумла объектҳои саноатӣ, объектҳои иҷтимоӣ ба кор шурӯъ мекунанд. бо иштироки пешвои миллат он оғози кор мекунад ва дар он ҷо чандин нафарҳо соҳиби музди меҳнату кор мешаванд. ва агар имрӯз ҳар сола хушбахтона имрӯз бинед ки дар сомонаи президенти кишвар фаъолияти ҳарсолаи пешвои миллат ҳамчун як ҳисобот пешкаш карда мешавад ва аз онҳо мо дидан мекунем, мебинем ки дар кадом шаҳру ноҳия ки пешвои миллат қадам ранҷа намуданд, дар он ҷо ободию рушду нумӯю соҳиби кор гардидану вазъи молиявии мардум беҳ шудан мушоҳида мешавад. ва хурсандиовараш он мебошад ки вақте ки як нафар бо пешвои миллат дар шаҳру ноҳияҳо дар суҳбаташон ширкат меварзад, ҳангоми кушодани объектҳо салом мекунад, ҳидоятҳояшонро мешунавад, аввалан ба ҳисси эҳтиромаш ба пешвои миллат зиёд мегардад ва баъдан тавассути пешвои миллат ватанро аз пештар дӯстдортар мешавад, ватандӯст мешавад. ва вақте ки мо қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандонро қабул кардем, дар он ҷо мафҳуми ватандӯстӣ, эҳтиром ба ватанро гузоштем. он ҳам ифодакунандаи хусусиятҳои инсон ба давлат аст ва дар он бевосита шахсияти роҳбари давлат, худи тоҷикистон ҳамчун кишвари соҳиби истиқлол ифода меёбад. имрӯз ки сафари пешвои миллат ба вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон аст, агар иҷозат бошад яке аз шеърҳои худро тақдими шунавандагон гардонем. қуллаҳои ту баланду осмонат босафо, мардуманд меҳмоннавозу бовиқору хушсимо, пешрафти ту аён аст ифтихори кишвари, таърифат дар баҳру бар, кӯҳи баландат пурҷило, водари дарвозу ванҷат доимо пурганҷ буд, манбаи фарҳанг рӯшон, шуғн обод доимо, хоруғат тоҷи сару ҳамрошт қалъа дилписанд, ишкошим гармчашма баҳри беморон даво, хатти сарҳад бин ки бо мурғоб гашта ҳамнафас, он ки якбораш бубинад бехуде гардад ҷудо, гарчи ҳаст сарҳад туро бо давлати дигар басе, чун туро зебоиву боду ҳавое нест ҷо, дониёро аз бадахшон кардаи ту ифтихор, баҳри ободии ин мулк аз худо кун илтиҷо. воқеан бунёди роғун дар ҳамин шароит, дар ҳамин фазое ки
ҷаҳон ҳамин шабу рӯз қарор дорад, тоҷикистон ба бунёдкорӣ, ба созандагӣ, ба истеҳсол, ба рушди саноат машғул аст. яъне дастан дар кор аст, бо камари баста, бо ҳиммати баланд бунёдкориву созандагӣ мекунад. воқеан эҳёи шоҳроҳи Абрешим аз тариқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба роҳ кушодан ба ҷумҳурии мардумии Чин тавассути он, бунёди чандин силсила пулҳо аз болои рудхонаи 5 миёни Афғонистону миёни Тоҷикистон, хуб нақбҳои Истиқлол, Шаҳристон, Шаршар, Чормағзал, ки инҳо дар кӯтоҳтарин фурсат ба анҷом расиданд. фикр мекунем ки ҳамаи ин ки аҳамияти ниҳоят баланди стратегӣ доранд, бо ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ, албатта дар таърих барои Тоҷикистон ва барои ҷаҳон ҳам назир надорад. воқеан дар 32 соли истиқлолияти давлатӣ он объектҳо сохта шуданд ва он корҳои ба сомон расонда шуданд, ки аксарияти муҳаққиқон имрӯз мегӯянд дар 70 соли иттифоқи ҷумҳурии шӯравии социалистӣ онҳо ба анҷом расонда шуда буданд. ва барои рушди минбаъдаи Тоҷикистон, чуноне ки мо аз паёмҳои ҳарсолаи пешвои миллат мебинем, аллакай нақшаи рушди Тоҷикистон то соли 2030 дар стратегияи миллии рушд то давраи соли 2030, стратегияи рушди маориф то соли 2030 ва дигар стратегияу консепсияу барномаҳо роҳандозӣ шудааст ва имрӯз ҳар нафар, ҳар мақомот ва ҳар сохторе ки дар кишвари Тоҷикистон ҷой дорад, аз рӯи ҳамин барномаҳо амал мекунанд. ва ман андеша дорам ки бо назардошти зиёд шудани аҳолии кишвар, бо назардошти иҷроиши ин стратегияу барномаву консепсияҳо, Тоҷикистон бо рушди устувор, аз ҷумла бинед санъати кунонӣ бо сурати кишвар, мо стратегияи кишварро муайян кардем, метавонад бо ҳама дастовардҳо, ба ҳама дастовардҳо ноил шавад, аз ин рӯз боз беҳтару хубтару пешрафтатар гардад. дар маҷмӯъ барои Тоҷикистон ман андеша дорам ояндаи дурахшон созгор аст. бале, воқеан ҳамин тур ҳаст ва имрӯз мо аз мавқеи устувори сиёсии Тоҷикистон, аз арзиши истиқлол дар давраи давлатдории миллӣ ва низоми нави сиёсии он бисёр хуб баҳогузорӣ мекунем, суҳбат мекунем. ҷомеаи Тоҷикистон ҳам наво ҳаст ва фикр мекунам ки дар ин росто муҳимтарин паҳлӯи фарҳанг аст, тамаддуни аҷдодиву таърихи ғании миллати тоҷик аст, адабиёти пурғановати ин миллат ҳаст ки мо онро истисно карда наметавонем бо баргузории ҳамин озмунҳое ки ҳаст. хушбахтона бо ибтикори ҳукумати кишвар, касоне ки ба самти фарҳангу ба самти санъату масъул ҳастанд, ҳамин озмунҳои ҳарсола ба роҳ монда шудаанд ки мақсади асосии ин озмунҳо боз ҳам бедор кардани ҳисси ватану ватандӯстӣ, миллатпарастӣ, расидан ба арзишҳои миллӣ дар ҷавонон аст. ин озмунҳои фуруғи субҳи донои китоб аст, Тоҷикистон ватани азизи ман, тоҷикон дар оини таърихи миллат ва боз 20 солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ. бале, яъне боз як қатор озмунҳое ки ба онҳо бештар ҷавонон ҷалб карда шуданд. ин аз он дарак медиҳад ки боз ҳам сарвари кишвари мо нисбати фарҳанг, нисбати маориф, нисбати илм, нисбати санъат бетафовут нестанд. дар баробари он масъалаҳои ҷиддии сиёсие ки дар назди ҳукумати кишвар гузошта шудааст, дар ҳалли онҳо роҳбари кишвари мо боз ба ин масъалаҳо низ эътибори махсус медиҳанд, эътибори ҷиддӣ медиҳанд ва ин ба ҷавонони мо даст медиҳад ки онҳо то кадом андоза ватандӯст будани худашон, то кадом андоза миллати худашонро эҳтирому ҳифз карданашон ба воситаи анамин озмунҳо муайян карда мешаванд. бале, бори дигар мо бо арзи эҳтиром ва ихлоси бепоён ба мардуми Тоҷикистон, ба ин созандагӣ ва ин бунёдкорӣ шуморо хушомадед мегӯем ва хотиррасон мекунем барои шунавандагони арҷманд. дар суҳбати мо ҳузур доштанд Сангинзода Дониёр Шоҳмаҳмад, доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ, профессори Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ки ба сифати ноиби ректори ҳамин донишгоҳ ифои вазифа менамоянд, ва дар паҳлӯяшон Солиҳзода Мадина Солеҳ, номзади илмҳои педагогӣ, садри факултаи психологияи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон буданд. изҳори сипос барои суҳбати пурмуҳтаво. бисёр хуш омадед, лутф кардед ба суҳбати шунавандагони мо, ба суҳбати мо омадед. бо радиои Тоҷикистон бошед. хидмати шумо коргардон Асҳоби Юсуф, муаллиф ва барандаи суҳбат ман Фирӯза Саид будем. бо радиои мо, радиои Тоҷикистон бошед. барномаҳои дигари ин шабака идома доранд.
ما به این روز رسیدیم که استقلال است. ما به این روز رسیدیم که استقلال است. ما همین تنتنه دیدیم که استقلال است. ما همین تنتنه دیدیم که استقلال است. پیشوا پشت و پناهی وطنی محبوب است. سخن از مهر شنیده که استقلال است. خنده صبح که گل دسته خورشید بود، گل و گل دسته شمیده که استقلال است. ما به این روز رسیدیم که استقلال است. ما به این روز رسیدیم که استقلال است. ما همین تنتنه دیدیم که استقلال است. ما همین تنتنه دیدیم که استقلال است. هر جا که قدم نهاده‌ای شد آباد، تا هست جهان نام تو ماند در یاد. شادم از اقبالی نکو زان که خدای بر ملت تاجیک چنین سرور داد که بر ملت تاجیک چنین سرور داد. ما به این روز رسیدیم که استقلال است. ما به این روز رسیدیم که استقلال است. ما همین تنتنه دیدیم که استقلال است. ما همین تنتنه دیدیم که استقلال است. ما همین تنتنه دیدیم که استقلال است.